рости гап ҳамаи мусобиқаи IJF-ки турниро медал доштам. ҳамин медал дар комплекти карьераи варзиши ман расидаста буд. ман бениҳоят хурсандам ки баъди 4-5 нокомие ки шид хушбахтона имрӯз соҳиби медал шидам. ҳар боре ки ман бар рӯи татами мебарам, аз пушти ман пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва зиёда аз 10 миллион аҳолии Тоҷикистон маро мухлисӣ мекунанд, дуогӯи ман ҳастанд ва ман ҳаракат мекунам ки ҳамон барои ҳамонҳо ғалаба ба даст биёрам. ҳар вақте муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маро мебинад, мегӯяд ки ман мухлиси рақами 1 ту ҳастам ва ту